Агар мӯи сари шумо мерезад ва ё худро фарбеҳ ва ё хароб кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас мушкили шуморо ширкати Софсавдо ҳал карда метавонад. Оҳ, мардаке, ҳамин рӯзам дар ин барномаи Чеҳраи ошно маст омадӣ. Маст омадам. Барои чӣ маст омадам? Ки одам вақте ки маст меояд, ошношам мешиноса, занак. Агар ҳушёр бошам, ошнома намешиносам, дигар хел мешам. Чӣ мегӯй? Гӯш ки мара. И чӣ рафтор кардасти, ки айдрини сумкат киртаи занона ёфтам? Киртаи занона ёфтӣ? О. Айдри сумка? Айдри сумкат. Таша накуфтӣ ба бо дар тааш як ҳезори занона буд бо. Гӯш ка, зана, нахандутарӣ, як ҷои ханда нест. Майли. Фарзандора дидӣ? Все мои дети. Гӯш кун, мада якта духтарча таваллуд мекунӣ. Барои чӣ, бугӯ? Намекунам, мардак. Чӣ намекунӣ? Пиши духтаро фақат проблемай, фақат камбудиай. Хай, 11-та бача ҳаст, шукри худо, командаи футбол. Қаҳрамон модарам. Қаҳрамон модар. Гӯш кун, оли ма худам вай медалат метам, медал. Гӯш кун, мада якта духтарча таваллуд мекунӣ, таваллуд мекунӣ, духтарчаи хуш вак меорӣ, мада туҳфа мекунӣ, якта духтарча. 11 бача яъни ман меорем, шид? Бай мастид? Не. Ҳар шор мешам баъд. Мардак, нома таваллуд намекунам. Ҳами Мекунӣ. 11-та бача дорем, заншон метеҳем, 11-та духтар басаймона. Не, як бо духтари худам дигар охи якта Мардак, духтар. намекунам, намекунам. Мекунӣ. Намекунам. Э, вақте мардак фармон мета, занак гӯш мекуна. Мада якта духтарча таваллуд мекунӣ. Намекунам. Пага мерам, спирал мемонам. Ва чӣ мемонӣ? Спирал мемонам. Спирал мемонӣ? Э, спирал мемонӣ, купитилик мемонӣ, Тефал мемонӣ. Агар мара свет мезана, қаврта меканам. Саломат бошед, зинда бошед. Як лаҳза шӯхӣ буд, ҳазл буд дар барномаи Чеҳраи ошно.